Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзаи мо аз субҳи рӯзи сешанбе сар мешавад. Ба ҳаматон рӯзи пурбарор хоҳонам, рӯзи пурфайз хоҳонам. Дар комментарии влоги охирон саволҳои бисёр буд духтаро ва имрӯз ба ҳамаи саволҳоятон ҷавоб медиҳам. духтарои азиз, ҳозир якҷоя кофе тайёр мекунем. Ман аз Валберис капучинатор заказ кардам ва бо воситаи капучинатор ширро хаф мекунонем ва баъд кофе тайёр мекунем. زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی. ассалому алайкум хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз якҷоя хачапури омода мекунем ва барои шумо аз аввал то ба охир ман рецепташро навор мекунам. инҷо бошад тақрибан 300 грамм равғани сливочниро дар шир гарм кардам ва ба хамир илова мекунем то ки хамири мо мулоим шавад. 2 дона тухм илова кардам, дрожжа, ҳамашро ҳамин монанди чӣ хеле ки хамири булочкаро мешӯрем ана ҳамин хел тайёр мекунем. ва хоҳарони азиз, дар ҳаминҷо мехостам ба як саволе ки бисёртар ҳамин савола менависед ҷавоб диҳам дар бораи падари фарзандон. падари фарзандонам дар шаҳри дигар кор мекунад ва дар влогҳоям намебинед ба хотири он ки чизеро ки барои ман иҷозат медиҳанд ман ҳамон чизро влог мекунам духтаро. влогҳои ман дар бораи пухтупаз, дар бораи тарбияи фарзандон ва чӣ хеле ки мегӯянд хушбахтӣ оромиро дӯст медорад. ба ҳамин хотир духтарои азиз, ман аз мавзӯъ берун намебароям. влогҳои ман фақат дар бораи ҳамин пухтупаз ва дар бораи фарзандон. инҷо бошад хачапури тайёр шуд духтаро, беҳад болаззат омад ва камтар хамирамо зиёдатӣ монд. ман анами хел булочка формировать кардам. шумо ҳам бо ҳамин рецепт ҳатман тайёр кунед, боварӣ дорам ки ба ҳаматон писанд меояд. ман чӣ хел рецептҳоро аз ютуб мегирам духтаро. вақте ки ман рецептро мебинам, ман барои худам қулайашро барои худам интихоб мекунам, роҳи осонтарашро интихоб мекунам ва бо ҳамин рецептҳои осон тайёр мекунам. 2 рӯз пайи ҳам фарзандонам хоҳиш карданд ки ҳамин хел хачапури омода кунам. барои ҳамин барои фарзандонам ман 2 рӯз боз хачапури тайёр мекунам духтаро. در جهان بر من عزیز و معتبر مهربانتر هر یکی از یکدیگر هر دو بر من نوری دیده تاجی سر زغل نباشد. тамошобино ҳамроҳи рустам бозор омадем барои харидорӣ кардани кӯчоти помидор, болгарӣ ва бодаринка. як бори дигар рӯзатон бахайр духтаро. ман хӯроки нисфи рӯзӣ омода карда истодам. имрӯз котлет тайёр мекунем. инҷо пиёза майда кардам, приправа илова кардам, мурч, баъдан ана ин мелница кати мелницаро аз фаберлик ман нависондам духтаро. шумоям метавонед заказ кунед. мелница анамина майда кардам. дарунаш ба чеснок ҳаст, сушон хушккардагӣ, чесноки хушккардагӣ, кабутӣ, мурч, ҳамаш ҳаст. ҳамаш ҳамин хел майда кардам. майда карда инам илова мекунем то ки сельдерей ҳам эффектҳои лечебне дорад ва ҳам абрӯи навз мекунад. пакалёй духтаро фарши омехта, фарши мурғ кати гӯсфанда омехта кардам. котлетҳоро формировать кардам духтаро. акнун каме об мерезем то ки мулоим биёяд.
барои гарнир бошад гречка пухтам духтаро камтар равған илова мекунам ва салат тайёр мекунам. Ана ҳамин буд хӯроки нисфирӯзии мо. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. инҷо бошад хоҳарони азиз, ба якояки шумо ҳамин собуни Фаберликро барои кухнӣ тавсия медиҳам. бӯи кофе дорад, аромати кофеини дорад. Собуни беҳтарин духтарои азиз. Барои ҳар як зан, барои кухнӣ, барои ошхона ин як чизи бениҳоят зарурӣ аст. Ва баъдан ман крем истифода мебарам духтаро, баъди шустани посуда крем истифода мебарам. Крем ҳам аз ширкати Фаберлик ва ба якояки шумо тавсия медиҳам. хоҳарони азиз, ман он чизеро ки худам истифода бурдам ва фоидаашро дидам, ҳамон чизро барои шумо тавсия медиҳам. инҷо бошад Лёня 2-3 рӯз боз таспи баланд кардагӣ буд ва барои ҳамин лабонаш пури анамихел майдаяк шудагӣ, яъне герпес мегӯянд. баъди истифода бурдани малафтилин рӯзи сеюм аллакай лабҳои Лёня дуруст шуд. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان. тамошобинон барои имрӯз корбас, капуста шинондем, карам, райҳон, пиёза 3-4 рӯз пеш шинондагӣ будем, помидор, инҷаам капусткати помидор. капуста якумин маротиба шинондем имсол, намедонам чӣ хел мешавад. инҷа бошад болгарӣ, ин клубника, гулҳое ки шинондагӣ будем, ин мубайн ба ромашка, инам ҳамин хел ромашка, ин ромашка, ана ин петуния духтаро, петуния ки як ҳафта пеш шинондагӣ будем. модарони азиз, инҷо бошад ман порчае аз мусобиқаи Ҳасан Ҳусейн гузоштам. агар бароятон шавқовар бошад, тамошо кунед, фикру ақидаҳои худро нависед. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мо шумо бошад.
Крик в опасном положении на мосту, это означает тушение. Победу одержал борец Мунзонов. Трофимов Матвей. И чемпион веса 24 килограмма стал Жабран. Победители с вами утра целый день работали. Следующий турнир. Вы готовы приехать сюда и не тяжело вам? Вот сейчас что? Готовы приехать? Чемпиона мира пригласим? Поэтому сейчас наградим победителей. Остальных